салом, манзури шумост барномаи хабар барои ту. Бо мақсади беҳтар намудани ҳаракати одамони маъюб ихтироъкорон дар тамоми ҷаҳон дастгоҳҳои нав месозанд. навраси 15-солаи тоҷик Маҳмудҷон Резоев ба мушкилоти ин тоифаи мардум бетаваҷҷӯҳ монда натавонист ва як аробачаи маъюбии барқӣ тарроҳӣ кард. чорчарха аз дигар дастгоҳҳои ҳаракаткунанда чӣ фарқ дорад ва чаро Маҳмудҷон ихтироъкор шудан мехоҳад? Маҳмудҷони 15-сола бо қобилиятҳои фавқулодааш аз ҳамсолонаш фарқ мекунад. ҳанӯз 15 сол дорад, аммо ин қадар маҳорат дорад. ана инҳо ояндаи Тоҷикистонанд. аҳсан. вай аз хурди тарроҳии асбобу лавозимоти рӯзгорро дӯст медошт. чорчархаи сохтаи Маҳмудҷон Резоев аз дигар техникаҳои хизматрасон бо он фарқ мекунад, ки вай аз нуқтаи назари иқтисодӣ хароҷоти иловагиро талаб намекунад. ба гуфтаи Маҳмудҷон, дастгоҳи ӯ барои кӯмак ба одамоне ки пойҳои худро озодона ҳаракат карда наметавонанд тарҳрезӣ шудааст. аввалин муваффақияташро Маҳмудҷон дар синфи шашум ба даст овард. муаллими фанни технология ва меҳнат меҳрангез Амирхудоева дар назди талабагон супориш дод, ки ҳар дастгоҳе ки дар рӯзгор истифода шавад созанд. Маҳмудҷон, ки аз хурдӣ бо асбобҳои барқӣ сару кор дошт, тасмим гирифт, ки бо дастони худ чароғи шабона созад. ин асбоб ба омӯзгорон ва директори литсей он қадар писанд омад, ки Маҳмудҷон барои ширкат дар озмуни техникҳои ҷавони донишкадаи технологияи Тоҷикистон интихоб гардид. Маҳмудҷон боварии падарашро омили муваффақияти худ медонад. дар омади гап, Маҳмудҷон рондани тракторро низ омӯхтааст, яъне ӯ аз ҳамон тоифаи одамонест, ки барои онҳо ҳеҷ мамнӯъ ва ҳарфе бас ту дигар наметавонӣ вуҷуд надорад. шумо дар бораи дастгоҳи сохтаи Маҳмудҷон чӣ фикр доред? фикру ақидаҳоятонро метавонед дар комментария нависед. то ин дам бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда шоду пирӯз бошед. хайр дӯстони азиз.